мо шунидем ки меҳрафрӯз бахти навро соҳиб шудааст. махфӣ набошад язна чӣ кор аст? корманди давлатӣ аст. фарзандони азизи ман, ҷигарбандонам, азизони дили оча, баргардед ки бидуни шумо зиндагиам маънӣ надорад. шумо хушбахтии ман ҳастед, сарвату дороии ман ҳастед, лабханди зебои ман ҳастед. аз хоҳиш ин хандаро аз ман нагиред, хушбахтиро аз ман на. дар зиндагӣ дар гузашта он қадар зарбаҳо хӯрдам рустам ки имрӯз дигар қадару қадар ҳарфу рафтору зарба маро намешиканад. худоё, ҳама дороиямро аз ман гирифтӣ, ҳама додаҳоятро аз ман гирифтӣ, аммо боз ҳам. дӯстони азиз, агар мехоҳед ки барномаҳои мо зуд зуд бо чеҳраҳои номдору номбарзи кишварамон пешкаши шумо гардад, пас аз шумо як хоҳиш: авиакассаи манижа авиакассаи мост. бемалол шумо метавонед ки билет харидорӣ намоед бо нархи арзон, скидка ҳам дорем. муҳоҷирони азиз, агар айни ҳол моро тамошо доред, мо ба шумо як тавсияи хуб дорем. аҳамият дода бошед, мо муддати дароз аст ки як ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. ширкати баха метавонад ки барои документҳои шуморо тахт намудан шуморо ба граница бурда бо сари баланд ба ҷоятон баргардонад. пас бемалол метавонед ки ба баха муроҷиат кунед. бисёр ҳам ширкати боваринок аст. дуруд тамошобини ҳамеша фаъоли канали Меҳробро. инак фурсат даст дод, боз дида ба дидор расидем. меҳмони барномаи Исторарез ҳастанд бисёр ҳам хонуми хушгуфтор, журналисти дар ҳақиқат босаводу донишманд Меҳрафрӯз Немонзода. меҳрафрӯзро ба он хотир ба барнома меҳмон кардем ва мо аниқтараш меҳмони хонадони ӯ гаштем ки ҳамин чӣ хеле ҳаст ки аудиторияи мо ӯро дӯст медоранд, суҳбатҳои гармашро мунтазиранд. аз ҳамин сабаб мо хостем ки боз ташриф орем ба ҳавлии Меҳрафрӯз ва як суҳбати гарму самимӣ пешкаши шумо гардонем. пеш аз ҳама шуморо хушомадед гӯем ё ин ки шумо моро хушомадед мегӯед? ё ҳарду. ташаккур. саломат бошед рустамҷон. салому дуруд мегӯям ба бинандаи азизи ютуб канали Меҳробро, ба тамошобинони Рустам Азимӣ. мегӯянд ки чун меҳмон ояд дар дил шод мебош, зибанди дарду ғам озод мебош. садқаи қадамотон хуш омаден ба даргоҳи мо. ташаккур. мо низ суҳбатҳои гарми шуморо пазмон шуда будем ва инак бибинед ки фурсат даст дод, мо ҳамсуҳбати ҳам мешавем. меҳрафрӯз, духтарон бештар падарро дӯст медоранд. шумо ки зиёд падари худро дӯст медоштед, аз даст доданаш бароятон мушкил набуд? диҳад он кас ки маро рӯҳу равон буд, падарам буд. он кас ки маро фахри замон буд, падарам буд. афсӯс ки рафт аз барамон сояи раҳмат, он кас ки бароям нигарон буд, падарам буд. падар воқеан ҳамдард, ҳамроз, раҳнамо, мушкилкушоям баъд аз худованд дар зиндагӣ буд. мутаассифона хеле бармаҳал аз даст додем падарро ва ҳар гоҳе ки ёди падар мекунам, ҷигарам месӯзад. падар, модар шахсоне ҳастанд ки албатта ки ҳар фарзанд бояд қадр кунанд ва вақте аз даст медиҳӣ, барои ҳар лаҳзаи бо ӯ будан, барои ҳар суҳбати бо ӯ кардан, барои ҳар ҳолате ки якҷо будӣ месӯзӣ, қалбат дард мекунад. биёед мо ба захмҳои дили шумо намак пошидан намехоҳем. рӯҳи падар шод бошад. ва мегузарем ба саволи дигар. шумо дар як навори худ ошкоро ҳарф задаед ки ба ҷуз модарам дигар касе муҳим нест. чӣ магар фарзандони падар бо шумо қаҳрианд ки ин хел мегӯед? не рустамҷон, дар оилаи мо қаҳр, бадӣ, бахилӣ, рақобат, нофаҳмӣ ин чизҳо умуман вуҷуд надорад. мегӯянд ки фарзанди падар хоҳӣ нахоҳӣ дигар аст, бо меҳру муҳаббату лахти ҷигар аст. як нусхаи хуби падару модари ҷон, дунёи умеду ҳам ба кас болу пар аст. дунёи умеду ба ман болу паранд фарзандони падарам, шукри буданашон. аммо дар зиндагӣ ки зиёд сахтӣ кашидам ва аз баъзе инсонҳое ки ҳамеша канорам буданду дар сахтиҳо таркам карданд, гоҳ-гоҳе қисса мекунам, шикоят мекунам. дар ин ҷо мақсади ман гила кардан аз фарзандони падар нест. зиёд ба шумо мерасанд, неш мезананд, қаҳри шуморо бедор мекунанд. аз ин гуна тоифа инсонҳо зиёд касон шикаст хӯрда тарки интернет намуда рафтанд. шумо ҳам аз он захмиёнед ки ба гапи касон тарки интернет кунед? ҳеҷ гоҳ ба гапи касе гӯш намекунам, ба садои қалбам гӯш мекунам ва барои худам зиндагӣ мекунам. агар ман гапи дигаронро гӯш карда дар хона биншинам, он нафароне ки ғайбатам мекунанд, пеш поям медиҳанд, бадномам месозанд, як сомона дари хонаи ман меоранд? не албатта. пас барои чӣ
худамро, ҳунарамро, истеъдодамро қурбони дигарон кунам. ё ин ки ба гапи вой мардум аз кор ҷони кунӣ. ширини худам. Не, ба гапи дигарон намекунам. хато аст. вақте инсон бояд барои худаш зиндагӣ кунад. мегӯянд ки зиндагӣ як бор меояд ба даст. зиндагони соғари базм асту базм. нӯши ҷонаш мекунад боми тараб. мо намеоем ба дунё боз пас. ин зиндагӣ, ин лаҳзаҳо мо шуморо як маротиба муяссар мегардад ва бояд ки ҳар гунае ки диламон мехоҳад зиндагӣ кунем барои худамон. ҳаёти меҳрафрӯз барои бисёр касон диққатҷалбкунанда аст. чӣ доред, чӣ мехӯред, куҷо меред, аз ҷумлаи пурсуковҳои мардум аст ки ҳама рӯза шоҳид мешавем. мо ҳам каме диққат ворид кунем аз зиндагии имрӯза ягон сир мефаҳмидагистем. зиндагӣ ҳам мисли зиндагии дигарон аст. беадад шукр ки дар як давлате зиндагӣ мекунем ки оромӣ, озодӣ, сулҳ, субот ҳукмрон аст ва ҳар яки мо шумо метавонем орзуҳои сабзи диламонро амалӣ бигардонем. мисли дигарон мехӯрам, мепӯшам, мегардам. пайи амалӣ гардонидани орзуҳо, нақшаҳои некам ҳастам. боз чӣ бигӯям? мо чизи дигарро дар назар доштем. мо шунидем ки меҳрафрӯз бахти навро соҳиб шудааст. ин овозҳо асос дошта бошад. муборакум шава. дар ҳақиқат муборакум шава. чаро мо бехабар якбора интихоби бахти нав чӣ хел дар сари шумо омад? инсон ки сомонавӣ шуд ҳамеша мавриди таваҷҷӯҳи дигарон қарор мегирад, вале мо наметавонем ки ҳар як қадами гузошта, ҳар як лаҳза, ҳар як сиру асрор, розу ниёз хуб муваффақиятҳои зиндагии шахсиамонро ба дигарон қисса кунем. худо аз чашми бад нигоҳ дорад. метарсам. гуфтан намехоҳед мақсад чӣ хел интихоб шуд? мақсад шумо дӯст доштед ё он кас дӯст дошта? муҳаббат агар дутарафа бошад, ишқ дутарафа бошад, аз дуҷониб зиндагӣ хуб мегузарад. вақте нисбат ба як нафар эҳсосот дорӣ, ҳиссиёт дорӣ, қалбат ширин метапад барои ӯ, дар он вақт, дар он сурат зиндагият ҳам, муомила ва муносибат ҳам хуб пеш меравад дар зиндагӣ, дар ҳаёти шахсӣ, дар ҳаёти заношӯӣ. ва албатта ки ман ки як инсони эҷодкор ҳастам, дар зиндагӣ ба ҷуз муҳаббат аз чизе кам набудам ва имрӯз алҳамдулиллоҳ ки ягон мушкилӣ надорам. махфӣ набошад язна чӣ кор аст? бигзор махфӣ монад. яъне дар гуфтан бораи ӯ намехоҳед? гап намезанем. як нафаре ки корманди давлатӣ аст. ба соҳаи худамон ягон На. робитаи наздик дорад? Не. ташаккур. чизе буд ки мақсад ки меҳрафрӯз ҳамин қадар ҳам бошад ба мо тавонистанд ки қисса кунанд, вале нагуфтанд ки шавҳар ки чӣ кор аст, вале бо мурури замон мефаҳмем. ҳатман заголовкҳои мо тайёр ки меҳрафрӯз аз дасти шавҳар кард. рустам азимӣ меояд. кофта кофта дараки ҳамаро меёбад. ваъда медиҳам ки дар наздиктарин фурсат сирашро фош хоҳам кард. бева ин ном зиёд занони паршикастаро даҳчанд шикастааст. шумо ба онҳое ки ин суханро аз пасатон мегӯянд чӣ ҷавоб мерасонед? яъне ки ҳамин шунидани ҳамин калима шуморо ҳам як зарба аст? дар зиндагӣ дар гузашта он қадар зарбаҳо хӯрдам рустам ки имрӯз дигар қадару қадар ҳарфу рафтору зарба маро намешиканад ва мегӯянд ки бетамизҳои мардум аз сухан пайдо шавад, пистаи бемағз агар лаб во кунад расво шавад. инсоне ки савод дорад, маълумот дорад, истеъдод дорад, хуб ақли солим дорад, дунболи гапу калоча намегардад ва дода намешавад ба ҳар калимаву ҷумлаву ҳар рафтору гуфтори дигарон. бале. пушти подшоҳ ғайбат мегӯянд. ғайбатчӣ ғайбаташро мекунаду мо ба роҳамон меравем, идома медиҳем. саҳнабозӣ шарти дигари барномаи мо аст. шумо модари 5 фарзанд, фарзандонатон дар амрико шуморо партофта рафтанд. шумо ҳарфи дили худро ба онҳо расонед. ин саҳна аст. фарзандони азизи ман, ҷигарбандонам, азизони дили оча, оё шумо фаромӯш кардаед ки чӣ қадар барои шумо ман ранҷ кашидам, дард дидам, пешпо хӯрдам, ҷангидам бо номадҳои ҳаёту қисмат ва бо сахтӣ шуморо камол додам. имрӯз ҷавоби меҳру муҳаббат ранҷҳои кашидам магар танҳоист? магар ин аст ки шумо маро тарк кунед? дилатон намесӯзад ба қалби мани дилшикаста ки
имрӯз танҳоям. баргардед ки бидуни шумо зиндагиам маънӣ надорад. шумо хушбахтии ман ҳастед, сарвату дороии ман ҳастед, лабханди зебои ман ҳастед. пас хоҳиш ин хандаро аз ман нагиред, хушбахтиро аз ман нагиред. баргардед. ниёз дорам ба баргаштани шумо. мемурам барои шумо. баргардед. ташаккур, аҳсан мегӯем. дар ҳақиқат тавонистанд ки нақши бисёрам зебо бозидед ва нақши дигари мо. шумо ошиқ шудаед? нақша шумо тамошавӣ Не, надорад. дар инҷо сета дига ман саҳнасозӣ ошиқ мешавад. шуда мегардум. дар саҳнаи мо меҳрафрӯз ошиқ шудааст. саҳна чунин аст, бо ҳамин тарз дарди дил намоед. бо 4 мисра шеър ва 1 ҷумлаҳак марҳамат. изҳори муҳаббат мекунам. лаби руди равон ман бошаму ту, лаби руди равон ман бошаму ту, маҳушеди ҷаҳон ман бошаму ту. баҳорону дар ин дунёи рангин ба ишқи ҷовидон ман бошаму ту. азизи дилам, оё медонӣ чӣ қадар туро дӯст медорам? бале, хоҳиш мекунам бо ишқам, бо муҳаббатам, бо қалбам, бо эҳсосотам бозӣ накун. ҳеҷ гоҳ кӯшиш накун ашки чашмамро бирезонӣ. ҳеҷ гоҳ кӯшиш накун қалбамро бишканӣ. ҳамеша канорам бош. дар сахттарин лаҳзаҳои зиндагӣ агар ту канорам бошӣ ва сар ба шонаҳоят гузорам, худро хушбахттарин зани дунё эҳсос мекунам. ташаккур, аҳсан мегӯем. аз уҳдаш баромадам. албатта баромадед ва сеюм шартамон ҳамин аст. тасаввур кунед ки ҳама чиро аз даст додаед, ба худованд ҳамун нолаи дили худро қисса кунед. Кор дар корейскии компания Atomy косметика ва дигар маҳсулотҳои бо сифат доранд, сертификатҳои ҳалол доранд. Дар ин компания балло таоман намесӯзанд. ҳар моҳ харид кардан маҷбурӣ нест. Фақат ним солда як бор мегирен тамом. Аз вани умуман намеғалтен, фақат делиния месӯзен тамом. Бисёр кори осонае, зарплаташ баландай. Нафс ки ҳаракат карден, оли ки шумо дар байни 6 моҳ ба 100 000 рубл мерава. Также скоро они открываются в Таджикистане. Касе мехоҳад кор кардан, муроҷиат кунен. Саволи дорен сенша худаш бо ҳамаша хушу кардан мефаҳмона. Вот, переходите, девчонки, всем удачи. Вот ё WhatsApp бинависенша. худоё, ҳама дороиамро аз ман гирифтӣ, ҳама додаҳоятро аз ман гирифтӣ, аммо боз ҳам беадад шукр мегӯям, чун беҳтарин неъмат, беҳтарин дороиам тани сиҳатам аст. зиёд инсонҳоро мебинам ки дар қаср зиндагӣ мекунанд, аммо фарзанд надоранд, ҷигархунанд. зиёд инсонҳоро мебинам ки дар беҳтарин шароит зиндагӣ доранд, аммо тани сиҳат надоранд, чизе намехоҳанд. пас ман розиам аз ин зиндагие ки бароям додаӣ. бигзор дар як капаи хасӣ бошам, аммо тани бедард дошта бошам, хотири ҷамъ дошта бошам ва фарзандони дилбандам канорам бошанд. ташаккур, аҳсан. меҳрафрӯз чӣ чиҳоро иваз кардед дар ин муддат хона? меҳрафрӯз чӣ чиҳоро дар зиндагиятон иваз кардед? мехоҳам ҳаминро фаҳмам. бисёриҳо дӯстонашонро иваз карданд, аз баҳри чӣ чиҳои дигар гузаштанд. шумо умуман аз баҳри чиҳо гузаштед? содагӣ, дилсӯзӣ, давидан барои дигарон, ғами ҳамаро хӯрдан, барои дигарон сарфу харҷ кардан, ҳамин хислатҳоро тарк кардам ва имрӯз барои худам зиндагӣ мекунам. ёфту тофтамро барои худам, барои фарзандонам, барои модарам сарф мекунам, чун баъзе инсонҳо арзиши хубӣ карданро надоранд. арзиши ту барои онҳо заҳмат мекашӣ, арзиши ҳамун заҳматҳои туро надоранд. пас бояд ки худатро дӯст бидорӣ, қадр кунӣ, эҳтиром намоӣ. дар он сурат азизи дилҳо мегардӣ. меҳрафрӯз, шумо таҷрибаи калон доред дар зиндагӣ? ба як масъала аст миёни халқ ки хонаи шу арра дорад, арраи садпора дорад. ҳаминро шумо гуфта метавонед ки мақсад мазмунаш чи аст ва дар асоси дар зиндагии инсонҳо ҳамин чиз рӯбарӯ шуда метавонад? зиндагӣ сахтӣ, пастӣ, баландӣ, омад, ноомадҳои зиёд дорад. зиндагии шоҳона, озодона, хӯрдану гаштане ки дар хонаи падар дорӣ, дар хонаи шавҳар, бу лаҳзаҳо каманд.
дар хонаи шавҳар ту як зани бамасъулият дар никоҳи як мард ҳастӣ. Бояд ки зани хонавода бошӣ, зани хуб меҳрубон бошӣ, аз паси руфтан, шустан, пухтан, эҳтиром, иззат. аммо зане ки ҷасур аст, зане ки маърифат дорад, аз оилаи солим ба дунё омадау камол ёфтааст, аз уҳдаи ҳама чӣ мебарояд. ҳатто агар коргар бошад, ҳам ба корҳояш мерасад, ҳам зиндагиашро дуруст пеш мебарад. ташаккур. рӯзе падари фарзандонатон суроғи анисҷону мунисҷон ва духтарчааш ояд, дару барояш мекушед? ба фикрам намеояд. ба фикрам намеояд. чӣ хел? мо умуман робита надорем, барои фарзандонаш шояд дилаш дар гум мезанад. суҳбат нестем ва дар бисёр наворҳо, бисёр ҳикояҳои хурдам суол медиҳанд ки апа фарзандонатонро ба мактаби дигар гузарондед, апа вақти хариди либосҳои мактабӣ аст, оё шавҳаратон барои шумо маблағ медиҳад? ман ба ҷуз парвардигор аз касе кӯмак намехоҳам ва касе ҳам нест дар зиндагии ман ки нисбатан ғамхорӣ зоҳир кунад, мушкилиҳои маро бартараф созад. рӯи пои худам рост истоданро омӯхтам. афтидам, боз аз ҷой хестам, афтидам, боз аз ҷой хестам ва он қадар ҷасур, пурқувва, тавоно шудам ки имрӯз дигар ниёз надорам ба будану ба дастгириву кӯмаку ғамхории касе. ва интизор ҳам нестам ки рӯзе ӯ ба суроғи фарзандонаш меояд ё ба суроғи мо меояд. чун дурӣ меҳру муҳаббатро кам мекунад, гум мекунад. барояш бахт мехоҳем. худо нигаҳбонаш бошад. саломат бошед. меҳрафрӯз, дар ин ҷо як савол ба сарам омад. онҳое ки ба умед буданд ки бо меҳрафрӯз хонадор шаванд, қасри бахтро бо меҳрафрӯз мақсад ки бисозанд, ҳамонҳо дарёб накарданд, яъне ки меҳрафрӯз аллакай соҳиббахт шуд, яъне бахти худашро ёфт, арзандаам бошад. ва онҳое ки ноумед гаштанд чӣ гуфтан мехоҳед, ё ки то ҳол ба умед ҳастанд чӣ гуфтан мехоҳед? ноумедӣ баробари марг аст. дар зиндагии инсон ҳеҷ гоҳ бояд ки ноумед набошад. пушти ҳар сахтӣ муваффақият аст. пушти ҳар муваффақият дард аст. ба ҳамаи ин бояд ки тобовар бошӣ, омода бошӣ. аз ноумедӣ басо умед аст, поёни шаби сиёҳ сафед аст. садҳо меҳрафрӯзи дигар аст ки ниёз ба муҳаббат доранд, ба меҳр доранд, ба мард доранд, ба таваҷҷӯҳ доранд. сари зулфи ман нашуд, сари зулфи дигаре. ташаккур мегӯем. меҳрафрӯз, тамошобини мо зиёд шуморо ба он хотир дӯст медоранд, занҳои муҳоҷир аз мо талаб мекунанд ки дардномаҳои меҳрафрӯз дардномаи зиндагии мост. метавонед ки як дарднома аз зиндагӣ қисса кунед то ин ки подписчикон хурсанд шаванд? албатта, чаро не. рустамҷон, ҳар гоҳе ки хонау дар ё ҳавлиамро навор месозам, дар саҳифаҳоям мегузорам, садҳо зани муҳоҷир менависанд, ба қавли смайликҳои гирьярӯӣ мекунанд ки худованд моро ҳам мерасонда бошад ба ин лаҳзаҳо, соҳиби як порчаак замин шавем, як кулбаак шавем, солҳо боз дар муҳоҷират кор карда истодаем. ва дар ҷавоб ман ҳамеша дилбардорӣ мекунам. дилам хоҳад касе ғариб набошад, дилам хоҳад касе ғариб набошад, ба мулки ғайр ӯ қариб набошад. худо гирад ғарибиро азизон, ки нони талхи ӯ насиб набошад. садҳо зани танҳо имрӯз дар муҳоҷиратанд. нангу номус карда мисли мардҳо кор мекунанд. ба хотири як ноланони даҳони фарзандонашон мубориза мебаранд бо сахтиҳое ки дар муҳоҷират рӯбарӯ мешаванд, бо ноадолатиҳо, номардиҳо, ноҷуриҳо. ба хотири чӣ? ба хотире ки муҳтоҷи касу нокас нашаванд, соҳиби як хона шаванду фарзандонашонро тайпар карда камол бидиҳанд. худо кунад ки ҳама занҳои муҳоҷир, ҳама муҳоҷирони меҳнатӣ ба хостаҳои дилашон бирасанд, чун заҳмат мекашанд, дард мебинанд. дар давоми як ҳафтае ки ман дар сафари корӣ будам, он қадар ғамгин шудам, он қадар дилам танги ватану азизонам шуд ки сад офарини муҳоҷирон. аҳсан мегӯям ба ҷуръату ҷасорати онҳо, ба қалби бузурги онҳо. ташаккур. меҳрафрӯз, ман аҳамият додам дар наворҳо. ба хонаи шумо зиёд занҳо меоянд, мардҳо меоянд, ё ин ки кӯдаконе ки ягон айб доранд, мақсад инвалид ҳастанд, ниёзманд, бале, суроғ карда меоянд. онҳо чӣ гуна пайдо мекунанд ё худатон таклиф мекунед? не рости баъзан ман дар хона нестам, ҳатто дар душанбе дар пойтахт нестам, занг мезананд ҳамсояҳо ки назди хонаат фалон нафар омадааст,
ҳайрон мешавам, ҳатто баъзан метарсам ки Ки чӣ бошад? мушкилӣ бошад, кӣ бошад, барои чӣ омада бошад ва мефаҳмам ки як зане аст ки ниёз ба дастгирӣ дорад, ниёз ба як маслиҳат дорад, ниёз ба як маводи ғизоӣ дорад. баъдан рақами дастиамро мегузорам ва мегӯям ки пагоҳ ё пагоҳи дигар занг занед, ман ҳатман шуморо мебинам. баъд даъват мекунам ё агар дар хона бошам, албатта ки мо наметавонем, тоҷико расму русуми хуби меҳмоннавозӣ дорем, наметавонам ки дарамро барои як нафаре ки хонаи ман омадааст бипӯшам. меҳмондорӣ мекунам, вобаста ба тавоноӣ, имконият дастгирӣ менамоям. чаро не? занҳои кӯчарӯ, хусусан модароне ки шабро шаб нагуфта ҳавлиҳои шаҳрро мерӯбанд, саломи бисёр ҳам гарми худро ба Меҳрафрӯз расонданд. чӣ хизмат карда будед? зинда бошанд. ба ҳама занҳое ки дар дили шаб мову шумо дар хоби нозем, шумо оилаатонро бағал карда хобеду ман дар канори хубам сафари зиндагиам, дар канори фарзандони нозанинам, онҳо кӯчаҳои шаҳрро мерӯбанд. дар ҳақиқат гоҳ гоҳе мешавад ҳолатҳое ки ягон ид аст, ягон айём аст, бо як тӯфаки ночиз ба суроғашон меравам, бо онҳо суҳбат мекунам, дарди дил мекунам, аз розу ниёзу гуфтаҳояшон, аз дардҳояшон огаҳ ҳастам ва шояд барои ҳамин пайғом фиристодам. ташаккур. саломат бошед. Меҳрафрӯзи азиз, ин барномаи исторарез буд ва дар охир мехоҳам ки ба анамо кулли тамошобинони мо бо чанд ҷумла меҳрнома барномаи моро анҷом бахшед. ҳамватанони азизам, тамошобинони ютуб канали Меҳробро, дӯстдорони барномаҳои Рустам Азимӣ, подписчикони дӯстдоштаниам, ҳамаи шуморо дӯст медорам, эҳтиром мекунам. то вақте ки зиндаву саломат ҳастам, ҳаракат мекунам ки барои шумо наворҳои хубу тарбиявӣ, наворҳои таъсирбахшро аз розу ниёзи шумо омода сохта манзур бигардонам. худо кунад ки ҳамеша дар хонадонатон меҳру муҳаббат, файзу баракат, ҳамдиливу ҳамдигарфаҳмӣ ҳукмрон бошад. каму ғамро набинед. обод бошед Меҳрафрӯз, мо ба шумо низ барор мехоҳем. зинда бошед.